дуруд дӯстони азиз, дуруд обуначиёни ин канал, хуш омадед. имрӯз як нома ҳаст ки бисёр як номаи дард, бисёр як номаи одам масалан ба фикр фурӯ меравад. Дар дунё ҳар хел одамо ҳастанд. марҳамат карда гӯш кунед. ассалом хонандаҳои гиромӣ, аввалан ба шумо саломатӣ имон мехоҳам. баъдан аз лаҳзаи ҳаёти худ мехоҳам гап занам, то як маслиҳате бидиҳанд. миёни обу оташ қарор дорам. дар шаҳри Твер дар як хонаи вазифадоре ба ҳайси телех яъне муҳофиз кор мекунам. ҳамин ҷо бо духтараки 19-солаи рус шинос шуда издивоҷ кардам. худам 35 сола дар ватан зан гирифта ҷудо шудам. ҳамсарамро бениҳоят дӯст медорам. аз ватан ҷиянам бо исрори апам пешам омад. ӯро дар як сохтмон ба кор мондам. як ҳафта кор карду баҳонаи миёнам дард мекунад гӯён аз кор баромад. ҷиянам 24 сола муғамбиру тамбал. дар ватан ҷои кор намекунад. аз ҳисоби падару модар мехӯрд мегашт. боз зану духтарча ҳам дорад. ҳамсари ман ҳомиладор аст. як моҳ пештар ҳангоми дар иҷрои вазифа буданам ҳамсарам занг зада гирья кард ки таъҷилан ба хона биёям. ҷиянам бо мо зиндагӣ мекард. хонаи ман сеҳуҷраӣ мебошад. ҳамсарам гирьякунон гуфт ки ҷиянам ба ӯ изҳори муҳаббат карда гуфтааст ки бо ин тағои пири ман чӣ кор мекунӣ, ӯро партов. ман аз ақл бегона шуда ба ҷиянам дарафтодам ва ӯро аз рашки зиёд аз дуввум ошёна ба замин партофтам. ӯ афтида нолиш мекард. ба ҳамсарам гуфтам ки далел дорӣ. гуфтанд телефон. дар телефон садои ҷиянам сабт шуда буд. ба поён фаромада боз як мушт ба сараш фаровардам. беҳуш буд. пояш шикаста буд. вақти афтодан мошини ёрии таъҷилиро ҷиғ задам. ҷиянам ки гунаҳкор аст ҷои шикоят накард. аммо ба модараш қасам хӯрдааст ки гӯё зани ман дурӯғ мегӯяд. апам, модарам бо ман қаҳрӣ ки зани руса дурӯғ мегӯяд, ӯро сарте. ҳатто шарт мондаанд ки ё мо ё он зани русад. миёни обу оташам. шумо дар ин ҳолат чӣ кор мекардед? бо эҳтиром, Фарҳод. дӯстони азиз, ин нома маро хеле ба андеша овард. оре ҳастанд баъзе одамоне ки на хештабор мегӯянду на имону имондорӣ. худованд чунин нафаронро ҳидоят кунад. ман хоҳиш мекунам ки шумо фикру ақидаи худро дар комментария нависед. бо мо бошед.